Мадинаи Аҳмад, ки дар пайи марги ноболиғ ва хонандаи мактаб Зиёдулло Розиқов бо гумонбарӣ дар боздошт қарор дорад, 27-сола ва котибаи директор будааст. ба гуфтаи мақомот, ӯ хонандаи мактабро бо як бераҳмии махсус латукуб кардаву ба ҳалокат расонидааст. бино ба иттилои мақомоти милитсияи вилояти Хатлон, кормандони милитсия зодаи ноҳияи Кушониён, муваққатан истиқоматкунандаи кӯчаи ваҳдати шаҳри Бохтар Мадинаи Аҳмад соли таваллудаш 1995 котибаи директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 шаҳри Бохтаро бо гумони қасдан расонидани зарар ба саломатӣ, ки боиси марги хурдсол Розиқов Зиёдулло соли таваллудаш 2013 зодаи ноҳияи Данғара муваққатан истиқоматкунандаи суроғаи дар боло зикршуда хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 шаҳри Бохтар будааст, дастгир намуданд. Санаи 27 майи соли равон Мадинаи Аҳмад дар манзили истиқоматӣ ба иҷора гирифтааш бо гумони аз дохили ҳамёнаш беиҷозат гирифтани 200 сомонӣ ба ғазаб омада, хурдсол Розиқов Зиёдуллоро бо истифода аз як адади миёнбанди мардона бо бераҳмии махсус латукуб менамояд. дар натиҷа марҳум ба саломатиаш ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ гирифта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. иттилоъ медиҳад мақомоти милитсияи вилояти Хатлон. дар рафти тафтишот муайян карда шудааст, ки сабаби бо ҳамроҳии гумонбар Мадинаи Аҳмад истиқомат намудани марҳум Розиқов Зиёдулло хоҳиши тағои марҳум ва шаҳваршавандаи гумонбар Мадинаи Аҳмад мебошад, ки аз соли 2021 инҷониб дар манзили иҷоравии дар боло зикршуда якҷо истиқомат мекарданд. ҳоло нисбат ба Мадинаи Аҳмад парвандаи ҷиноятӣ бозгардида тафтишот идома дорад.